Расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёнаи UFC чорум рақами рейтинг Ҷаред Кананир бо рекорди 17.6 зидди ҳаштум рақами рейтинг Насруддин Имавов бо рекорди 13.4 рӯзи 8 июн дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. Варзигари машҳури чечен Зубайра Тухугов гуфт ки барои чӣ UFC ҳамкориро бо ӯ қатъ карданд. Барои дар ҳар гуна ҷойҳо ба ман муҳориба ташкил кардан онҳо хаста шуданд, чунки ман аллакай муддати дароз буд ки бевиза будам. Ба ман дар ҷойҳои гуногун муҳориба медоданд ва ҳар дафъа мегуфтанд ки камбудиҳои худро бо визаат ҳал кун. Агар ки ин корро накунӣ, пас мо шартномаро манъ мекунем. Ва дуюм сабаб дар он буд ки ман ду маротиба пайдарҳам вазни даркориро карда натавонистум. Аз ҳама сабаби калон ин буд ки вақте ман ба вазни 70 килограмм баромадам ва вазни даркориро карда натавонистум ва онҳо аз ман сахт ранҷиданд. Лекин Данавайт гуфт ки дар ҷанг ту бой надодӣ. Доваро чунин баҳо доданд, аммо ту вазн накардӣ ва виза надорӣ. Барои ҳамин мо шартномаи туро манъ мекунем. Ва вақте ки ту камбудиҳои визаатро ҳал кунӣ, пас мо метавонем ки ҳамкориро давом диҳем, гуфтааст Тухугов. Хотиррасон мекунем ки Зубайра Тухугов рекорди 20 ғалаба ва 6 боғ дорад ва дар UFC аз соли 2014 то соли 2023 баромад кардааст ва дар ин муддат ӯ 9 муҳориба гузаронида 5 ғалаба, 3 боғ ва 1 ничия дорад. Худи ҳозир Зубайра Тухугов бо ягон ташкилот шартнома надорад ва дар ояндаи наздик нияти баромад кардан низ надорад. Ин чизро худи Зубайра гуфт. Тобови ҷангори вазни сабуки UFC Арман Царукян ба чемпиони вазни худ Ислам Махачев ҷавоб дод. Ислам Махачев дар охирон интервюи худ оиди Арман Царукян чунин суханҳо гуфта буд. Ман ҳайрон нашидум вақте ки ӯ муҳориба зидди маро қабул накард. Ин шахс тамоми умри худ оиди реванш бо ман гап мезанад. Аммо UFC ба ӯ 3 ё 4 маротиба имконият доданд ки бо ман ҷангад ва ӯ розӣ нашуд. Барои ҳамин ман ҳайрон нашудум. Роҳбарони UFC гуфтанд ки баъди турнири UFC 300 рақиби ман аниқ мешавад. Лекин ман медонистам ки агар Арман Оливейраро шикаст диҳад, ӯ ягон вақт ин муҳорибаро қабул намекунад. Ана барои чӣ ман ҳайрон нашудум, гуфта буд Махачев. Ва Арман дар ин суханҳои Ислам чунин ҷавоб дод. Ин тамоман рост нест. Ҳақиқат дар он аст ки ту бо ман дар муддати кӯтоҳ ҷангидан мехоҳӣ, то ин ки бартарии зиёдатӣ дошта бошӣ. Аммо ин кор дигар такрор намешавад. Кай худи ту охирон маротиба дар 6 ҳафта 2 маротиба ҷангида будӣ, навиштааст Царукян. Хотиррасон мекунем ки дар ҳол баъди муҳориба зидди Чарлз Оливейра ба Арман Царукян муҳориба зидди Ислам Махачев рӯзи 2 июн пешниҳод карданд. Лекин Арман розӣ нашуд ва UFC чунин имкониятро ба дасти Поре доданд. Ва акнун Поре ва Ислам Махачев рӯзи 2 июн дар турнири UFC 302 меҷанганд. Шаби гузашта Ракиби Мухаммад Наимов Мелсик Багдасарян порчае аз тамринҳои худро нишон дод ки бо ҳамроҳии тобови ҷангори вазни сабук Арман Царукян тамрин карда истодааст. Бояд гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди Муҳаммад Наимов рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад ва Мелсик омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст, чунки рақиби ӯ Муҳаммад Наимов ҷангори хеле сахт аст. Ана оиди худи Муҳаммад Наимов бошад, пас ӯ айни замон дар Осетия қарор дорад ва марҳилаи якуми лагери тамринии худро бо чемпиони олимпӣ, чандкарата чемпиони ҷаҳон оид ба гӯштини озод Заурбек Сидаков оғоз кардааст ва мо шумо дида истодаем ки чӣ гуна аз муҳориба ба муҳориба гӯштини Муҳаммад боз ҳам сахттар шуда истодааст. мо ба Муҳаммад омодагиҳои хуби беосеб орзумандем ва муҳорибаи ӯро бесаброна интизор хоҳем шуд. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. Фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид хонободу сарбаланд бошед.